برادر عزیز خیلی میدونین اکسیا سر داده دمیا برگه گفتم میگذاریم برادرم اکسیا نرمانیه نرخایی که دسترس بودن آیا نرخو باز هم ارزون کردگیم تلفونه همش نه خیلی 50% شه انا مثال نگاه کنه A23 64 گیگابایت برادر عزیز цвет سیاه داره цвети оранжевый дора, цвети сафед дора, се цвет на марҳамат, любой вкус. Ана нархш буд 16000 ши 14500 рубл. И ҳама кӯшишҳои мо барои шумо бародари азиз. Ай маъмед истифода баред, телефонҳои бо нархи дастрас харидорӣ кунед. Баъд ҳастаи A23 128 гигабайташ буд 17000 ши 15000 рубл. A35 буд 26000 ҳозир ши 24000 рубл. Мисол ана S21 FE 8x128 буд 30000 шид 27500 ана Redmi 12 128 гигабайт 9917 бародари ҳамаи кӯшишҳои мо барои шумо дигар телефонҳо ҳам ҳаста ки аксиядан просто видео дар рӯз бар намекунем просто WhatsApp да менависед номерои нишон додам мегзарем бародаро WhatsApp да нависе ки мақсад чи телефонотон аксияда мо шуморо суратошона мепартем да тагошон нархошон памятошон моделошон ҳамаш аккурат накардагӣ навистагӣ мешавад бародаро и аксия ногуфта намона ки то 9 январа давом мекунад бародаро аксиё ана то 9 январа давом мекунад метавонед ки омада озодона спокойна инҷа выбор кунед харидорӣ кунед телефони маъқули дилтон телефон иншоалло выбориш хубай выбориш бисурат метавонед бачаи дилтон ёвен ягон телефоне ки хушрӯя гиреб баред туҳфа дар хитон дар мақсад ҳамаи телефонҳо бародаро оригинал пачка нав 1 сол гарантия дорад гарантияш ҳатман ҳаст гарантияи заводской дефект хоб я бор дигар авиакассаам дорем билето бо нархҳои дастрас ин ҳамин номерои мо худо нигаҳбонтон барори кор саломат бошед.